ассалому алайкум дӯстони азизи, ман хушомаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани славянка пирожниро хоҳиш карден, чунки бу дар каналам бу барои шумо тайёр кардам, барои подписчикое ки беҳад хоҳиш кардем, барои ҳамаи шумои духтаро. Ба мо лозимай 320 грамм ордай, иҷода ма 300 грамм орд гирифтагим, тақрибан 2 пиёла ордай духтаро. Баъд маргарин 250 грамм дар курай. Ма иҷода сливични масла қатӣ кардестам. Шумо метавонед маргарин дига маргариноро ам бикунед, мешава, фарқ надора. 5 дона тухм, 5 қошиқ шакар, 1 қошиқча разрыхлитель духтаро. Барои нами дарунаш аввал ҳамхи маргарина камтар об кардам, дар ҳарорати хона мемоне, мулоимтар мешава. Аз ман сливични маслаи духтаро фоизиш баландай ку ҳамхалияй. Шумо метавонед ки шедрай летақа тайёр кунед, она қати ягон маргарини дига ам боша, фарқ надора. Ман хонада ки сливични масла буд, ба ҳами тайёр кардам. Лекин ба ҳами онаву шедрай лета хубтарай духтаро, барое ки и писочнигиш беҳад резонаки бад меша, баъд боло мондани дуюм қабаташ беҳад қин меша духтаро. Шумо камтар метавонед ки ба 72%, 65% кунед, мешава. 5 дона тухма зардиша духтаро мегирем, сафедиша алоҳида мемонем, бо 200 грамм 1 стакан шакар қатӣ миксер мекунем барои бизеи дарунаш, мобайнаш. 100 грамм шакар, иҷа 5 қошиқ шакарай духтаро. Тақрибан 2 пиёла орд бигирен, маска 250 грамм, я пачка зиёдтар мешава, барои я пачка 200 грамм ай духтаро. Барои анамихел мях кишиданаш орда да пешмон мемонем ки нарасид, кам-кам хеле ҳамроҳ мекунем, яке бора бисёр намеандозем ки сахт шуданаш мумкина. И тестамон беҳад тестаи писочни мебояд духтаро, бояд сахти бад нашава. Иҷода фақат зарди тухмай. дӯстони азиз, ширкати кореягӣ беҳтарин ширкате ки дар ҷаҳон номери якай, аввалин шудагие ки маошаш баландтарай, аз ҳама ширкатҳо баландтарай маоши атомӣ духтаро. ва фаҳмонидан, омӯзониданаш бесплатняй. Кадом мехоҳад ки дар ширкати атомӣ кор кардан, номерода муроҷиат кунед. Осониш дар чие духтаро ки шумо танҳо 2 одам мебиёрен, тамом структура месозен, шумо аз ҳисоби структура маоши баланд мегирен, одамои шумо бо одам мебиёрад. иҷода хариду фурӯш надора ки шумо бора ба ҳар ҷо бурда фурӯшен. чизи лозимае шумо харидорӣ мекунед, танҳо барои худтон. чизҳое ки дора шифобахшай, доруай, доруаш ҳамаш гиёҳияй. спирулина дора барои иммунитета баланд кардан, барои рехтани мӯи сар, барои доғи рӯй, барои ҳамаи чи ҳастай духтаро доруҳош, барои харобшавӣ дору дора, барои касали меъда, касали дил, ҳамаш да доруҳо дора духтаро. пас муроҷиат кунед, кор кунед, бо нархи арзон барои худтон харидорӣ мекунед ва маошҳои баланд мегирен. айни ҳол барои кушодашавиш тайёрӣ дидестиян. иншоалло дар Тоҷикистон кушода шуд, бо беҳтарин мешава. дар кадом давлате набошен духтаро, шумо кор карда метонен. ягон забон лозим нестай, танҳо ба забони хумон бо воситаи интернет, як телефон, ватсап кора пеш мебаре духтаро. дар ҳақиқатан ростай маош гирифтесиян духтаро, ҳаракат кунед. хамирша шӯридам духтаро, тестаи писочнияй. иҷода сафедиҳои тухм 5 донара бо ҳамроҳи 200 грамм шакар, ё 1 пиёла пур мешава, ё 1 стакани майдатар духтаро. стаканои калони баъдаш 250 грамм шакар мебара. барои духтаро бисёр мепурсанд, ами 1 пиёла пуршам 200 граммай. Аку рецепта ки ба грамм ба духтаро, ма ҳам ба грамм гап мезанам, ҳам ба ихали ки пиёла шумода осон шава. барои подписчикои ма ҳамаш надоранд тарозу. ин ҳамихе ба миксер лат мезанем, сахт мешава. шумо ягон чизи тозае ки об надошта боша, равғаннокӣ набоша, ҳамихел сафедиро ба миксер лат занед, ғавси хушрӯ мешава. агар ки олуда ягон чи боша ё чи боша, ҳамаи косатон равғанӣ боша, намешавада, ғавс хеле сахтак намешава бизе. духтаро инам хеле стакан мема орд мепошам, тестара тунук мекунем. анам хел як порсай духтаро. вақте ки шумо ягон туи маъракада ҳамира 2 баробар кунед, инам хел 5 дона тухмне 10 та кунед, 2 бор листа, инам чи хеле ки ҳозир ман 1 бор мепазам, шумо 2 бор ҳамира дар лист мепазен духтаро. боло ба боло мемонед. як листи калон 24 дона мешава. хай бо аз тарафош камкамаки зиёдтӣ мекунам ва ёшаку ҳисоб намеша. ҳами 24 донаи пирожнии хушрӯи калон мешава.
ду порсаш. Ёз ма як порс кардестам аз мобайниш ду тақсим мекунам. Духтаро духовкада мондам ами тестара пухтак ира бинен аллакай хали сирхак шудак баъд мегирем болошдан ами бизерам хел ҳамаи ҷошда як хел мекунем ки пасту баланд нашава. аввал мепазем ҳами тестамона нопухта накунем барое ки бизе тез мепаза баъд хамир хом мемона. аввал мемонем 5 дақиқада хамир мепаза 3 дақиқада бизеш мепаза. бизе тезтар мепаза. духтаро дар ҳарорати 200 градус мобайни духовкада. иҷода крем тайёр кардестам. духтаро иҷода бинен инаме хел 100 грамм масла, ҳам маслае ки ҳастаи сливични дорен ё шедрае летарам беҳтаринае, кремлёвскирам беҳтаринае мешава. 100 грамм нимша мегирен аз я маскаи калон. баъд варёнкара як қитиш басай духтаро ҳами як қитии варёнкара мегирем. ҳамаша медозем тақрибан 2 қошуқша мемонем. барои боло ороиши болош 2 қошуқша мемонем. дигар ҳамаша ҳамроҳ мекунем барои крем. ин ҳами як рецептда точни кремаш мераса. хушрӯ на зиёдӣ мекунад на камӣ. ина аввал қабати мобайнишда крем мекунем. анам хел мерасонем крема хушрӯ мерасад. духтаро бинен бо як сутка беста хушрӯ питатса мекуна. анамиҷа боло мондани ида тестаи ма беҳад писочни буд. ма ба як азоб мондум духтаро рости гап. бинен айма барое ки сливични масла қатӣ кадаги маскаи тоза қатӣ анам хел мереза гӯё вайш писочниш. шумо ба маскаи инами маргарини шедрае лета ё она қатӣ кунед ва ё маргаринан. ма проба кардам гуфтам як бор сливични қатӣ кунам чӣ хелае ки не сливични беҳади ба резонак мекарда. бинен ма ҳам хел мегум бигирам мереза. хай ба як азоб чапа кардамша болои ҳам мондам. як бори дига кадагӣ будам ба дига маргарини 60% кардам духтаро. вайда ҳам хел хушрӯ озод ҷудо шуд. ина ба шедрае лета маъракадам кардам хушрӯ ҷудо шуд. озод болои ба боло мондем. и 82% духтаро беҳад равғаннокиш баландай ба ҳамин ҳисоб, лекин бамаза мешава ганда резонаки хушрӯ мешава. ҳами боло ба боло монданаш анами вариантиш қийтарай. ина духтаро бинем болоша шоколадоша мондам. ҳози ороиши хеле иҷада ҳози 12 дона шудагие. як порсаш 12 дона мешава. ма аз камтар болош рост кардам ки туғри биёя ровни шава. ина баъд аку ҳами духовкаи одил дам ҳами даже қим будай духтаро пухтан. ма якум бор да одил ира пухтам. хай ба ҳар ҳол и мобайнда мемониша дар пушти листай. пушти лист спиралда наздик мешава. спиралда ки наздик шуд сӯхтанаш мумкина. ҳам хел эҳтиёт карда мепазиша. даруни лист шуд хай ба ҳар ҳол осонтарай. хай ина духтаро тайёрш кардам болоша анам хел варёнкае ки 2 қошуқи мондагира дар мишок мегирем. мишока камтар сурохӣ мекунем. анаме хел болоша ороиш метиҳем. лекин беҳад бамазза. ҳай рецепт қатӣ тайёр кунем пушаймон намешавен. ма пастаин ҳами рецепт қатӣ мекунам ҳами тарзай духтаро тайёр кунем. аку маргаринша ма ҳар хела кардам. дар қазоқистон будам дига маргарин буд. тоҷикистонда шедрае лета кардам. иҷода сливични масла ҳози хонада кардам хонаи худамда. хай бамазза шуд. резонак мешава. шуморам тайёр кунед барои як тӯи маърака барои оилаи худтон як чизи бо лаззатай. раҳмати калон дӯстони азиз барои тамошои видео, барои суханҳои беҳтаринтон. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. лайка фаромӯш накунед барои меҳнатҳои ман. халадес тайёр кардестам. як бор ҳам хел андохтам обш ҷӯшид партофтам. дуюм бора ҳам хел об андохтам қариби ҷӯшиданай. пешаки лаврови лист хати мурчи хали калон андохтам то меҷӯша ба кафкоша мегирем духтаро. ҳам маззаш ба мазза мешава. ҳам хел кафкоша як бор ҳам хел ҷӯшид буромад. хелаша гирифтам бо дуюм бора ҷӯшиданда хел камтар буромад. анам хел майда када меҷӯшад духтаро.
дар муддати 4 соат тайёр мешава халадец. 3 соат меҷӯша, 1 соати охирашда сабзиша меандозам. Вақте мекушамша, баъд чеснокро ҳамроҳ мекунам. Вақте ки полностью пухтагия мекушам, дар гармиш чеснок ҳамроҳ мекунам. Тамом тайёр мешава. Иҷа халадеци гӯшти говай духтаро, холи хали почаи гов нестай. Амихел устуғонай бе ягон шиканба, бе ҳичи духтаро амихел халадец тайёр кардам. Бо амихел камта ороиш додам. ҳатман амихел ба 30 та обша ҷудо мекунем, барое ки ҳам равғаннокиш кам мебиёя. Обуш софи хушрӯ мешава. Амихел 30 дақиқати гузаронем. Мемонем дар халаделник меиста. Ба анами тарз ма тайёр мекунам. Агар почаи говам боша бо ҳамроҳи шиканба, ба ҳамин тарз аввал як бор об да меҷӯшонам, мепартом. Дуюм бор амихел ҳар приправаи ҳар хела меандозам. Мурчу зира ва лавровый лист, табш, тамъш, маззаш хати беҳад бамазза мешава. Як бор дигаам кадагӣ будам, каналамда ҳастай духтаро. Ороиша дигартар када будам. Дар онҷа зелёни горошек, хеле чизо ҳамроҳ када будам. Ҳозир ҳамин ҳичи ҳамроҳ накардам. Беғарза ҳамин чизе ки худашда дора бо ҳамин тарз. Лекин беҳад бамазза мешудаи гӯшти холиқати духтаро. ҳатман шуморам тайёр кунед. Дар ҳамин зимистон деликатезай беҳад фоиданокай. Музикара пурсидем духтаро, кадом музикай, чӣ хали минусовкаҳай. Рости гап ман намедонам музикаи кӣ бошаш, ҳамин ки дар вай мемонам, ҳамин каналамда мемонам. Намедонам рости гап, лекин беҳад музикаш маъқулам шуд. Вая шумо намеёвен, кадомида дар кора личкаамда нависа, ватсапда роитон мекунам, барое ки ма вая хали ягон ҷо скачат кадагӣ нестам, ки шумо да ҳамун сайта тием скачат кунен. Вая як гитарист гӯё мада музикаша роӣ кадагиян. Вай сайт дорада да инстаграмода. Шумо метонен ки ватсапи мада нависен, ма музикара шумода роӣ мекунам. Духтаро иҷада ма чӣ рафтестам? Магазини Рӯёбо. Гулора нишон дар видеом диден, гула пурсиден киҷо да гуфтен қарор дора. Рӯё дар пеши ҳамин айсомонӣ камтар поён мебиёен. Иҷа Белла пицца мешава, ҳамин зданиёи навай. Баъд инҷа салон красоти Гугушай духтаро. Студияи красоти Гугуш. Инам пеш да Бону шоп. Инам падвала бинен Рӯё зарфҳо навистагиай. Уҷа ҳамин даруни магазини Бону шоп медироен, хеле сини падвал мешава. Падвал медироен, ҳамин магазини Рӯё ҳаминҷа қарор дора. Ай ҳаминҷа ма гулҳои барои канал ма харидорӣ мекунам. Беҳад гулакҳои хушрӯ дора. Нархушам дастрасай. Ина ма Рӯёра реклама кардам, гӯё бесплатна. Духтарако пурсидан подписчиком ки ҳамин Рӯё да киҷо қарор дора. Ина духтаро бо гулхарӣ омадам. Гул мегирам я ду пасудае ки дар корай ҳамиёра бо шумо да нишон метам духтаро. Гулоша бинен чӣ хушрӯай, гулои калонам дошта. Иҷа ҳамаи хел ҳастай. Ман фақат майдооша нигоҳ карда харидорӣ мекардам. Калоноша нав аҳамият додам. Иҷа инам хел пасудаи тамоми намуд ҳастай. Ҳай нархш дастрасай. Чизе ки маъқулайтон бо иҷа арзонам мекадай. Ман инам хел харидорӣ кардам. Инами гулора гирифтам духтаро. Ма дуташа пешакӣ гирифта будам. Инаи дуташа баъд гирифтам. Лимона қатъи пианина баъд гирифтам. Бо якҷоя ҳамаша нишон додам. Пурсиден гулай киҷо гирифтен. Инам хел нархош ҳар хеле духтаро. 75 сомонай гули розви. Инаи 55 сомон. Пианина 25 сомон. Иш 35 сомон буд ба фикрам. Иша пештар гирифтам, ҳамиша фаромӯш кардам. 35 сомон буд. Ҳама хеле буд. Ҳозир ҳама хеле корум бисёрай, бовар кунед духтаро. Дар сарам ҳичи намедроя. Ҳама чия фаромӯш мекунам. Агар ҳамун рӯз чиза бухарам да ёдам ҳаст. Я ҳафта гузара ёдам меброя. Иҷа пасуда гирифтагиёмам якбора шумо да духтаро нишон битиям. Иҷа як полотенса гирифтам барои кухня. Полотенса инам хали чиз кашол мекунам ша. Удобниякай барои пеши умывальник. Баъд посуда гирифтам, инам хали тарелкачаҳои необычный. Ма барои столешницам светлияй дута тёмный гирифтам бо. Ира барои ҳар рӯз истифода бурдан гирифтам духтаро. Хай мешава. Маъқулам шуд тарелкаҳо 40 сомонӣ, майдакш 25 сомон. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.